салом алейкум бародарони азизи ма, ҳамеша тансиҳату хубрафтор бошен, бо мо бошен. Акай Бахтиёртиҷиро дастгирӣ кунен, лайк, обуна шуданро боша фаромӯш накунен. Гӯшотонро хуб бокунен. Як дуна канали фурӯширо барои шумо тақдим мекунем. Фақат шумо лайка бизанен, братои ма. Як канали беҳтарин ба ҳамаи санъатҳоша ки мисол сум кор мекуна, налог, пинкод, қавристон, гурбало, ҳама чизиш тайёрай. Шумо фақат ҳамин видеоро мепартоену аз YouTube шарақ доллар, евро, сомонӣ кор мекунен. Ба ҳамаи шумо хотиррасон карда мешавад ки ин канал ихе беҳтарин канала. Ман якумин бор дидистам ки ҳамтари канал Акай Бахтиёр ба фурӯш мондагай. Касе ҳамин канала тезтар харидорӣ мекуна, боз якчанд ҳазор рубле аксия карда мешавад то охири моҳ. Ҳаракат кунен бародарҷонои ма. номероро дар значоки видео мондагиём имо ватсап дора. хушбахтона занг бизанен, муроҷиат кунен. Нархи канал бародарҷоно 40,000 рублеяй, бо 1-2 дирам савдо мешавад. Бародарҷонои азизи ма, лайка биҷиқен, фақат видеоро ба ёру дӯсторатон падилитса кунен. Канал ҳама чизиш чиқеле ки қайд карда гузаштум, ҳама чизиш тайёрай, фаъолият дора, сум кор кардистай, яъне буфората картаи Россия мезанем, буфората картаи Тоҷикистон. Ҳама чизиш хушбахтона тайёрай. Шумо метонен ба ҳазур сум кор кунен. Аз YouTube бошад шарақ доллар, евро, сомонӣ, юған кор кунен. Юғана бо руған нафаҳмем бародарои ма. Барои шумо як чиро мефаҳмонам ки ҳамихели каналҳо вапше каманда. Вапше ҳами Акай Бахтиёр 1 солда 2-3 ҳамтари канал реклама мекуна. Ана беҳтаринан ки просмотрҳои девона доран. Аниқтарш як видеош уже 170,000 просмотр гирифтагиай. бародарҷонои азизи ма, ба ҳамин хотима мебахшем. Видеои нава интизор бошен, бо мо бошен. Худо ёру нигаҳбонтон боша. Аллоҳ нигаҳбонтон.